ассалому алайкум муҳтарам тикток ва ютуб. Мана бо шумо имрӯз дар многофунксиональный мигратсионный центр ки патент супорида будем. Имрӯз гирифтани омадем ва дар вақте ки шумо барои супоридан мебиёед бо паспортатон хатман бо ниқоб ва бо пули муайян шуда биёед ки навбати худро нависонед ва метавонед даъватномаи электрон почта қабул кунед ва бо вақти муайян шуда бо соати муайян шуда шумо метавонед супоред бе очрат. ва барои гирифтани омада бошед, ҳатман бо ниқоб бо сериякопияи паспортатон биёед. ва инҷо многофунксиональный миграционный центр Калужский област мебошад ва барои патент супоридан ва барои қабул кардан саволҳо дошта бошед ба комментария бинависед. ман ҳаракат мекунам барои ҷавоб додан. одам бисёр ки ба дасти посредникон наафтед ва очрати худро талаб кунед. шӯри мӯрӣ карданашон мумкин аст, яъне ки ҷои мардумонро мефурӯшад, фамилияша нависта, дигар фамилия нависта ҷой карда ки пора надиҳед, пора нагиред, ки пора гирифтан ва пора додан ба баробари ба дузах билет гирифтан мебошад. ҳатман бо ниқоб бошед, биёед. гул дар болои патент, инами одамо бо документ.